Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Бисёр забономӯзо дар истифода бурдани ҷонишинҳои «мне» ва «меня» дар забони русӣ бисёр ба хатогиҳо роҳ медиҳанд. Имрӯз мо бо шумо фарқ ва тарзи истифода бурдани ин ду ҷонишинро дар забони русӣ меомӯзем. Поехали. Ҷонишинҳои «мне» ва «меня» ба забони тоҷикӣ тарҷима мешавад ба ман, маро ва ман. Фарқи ин ду ҷонишин дар падежҳо ҳаст. «Мне» дар датилни падеж медарояд ва ба саволи каму ҷавоб медиҳад. «Меня» бошад агар ба падежҳои родительни ва ба падежи винительни медарояд ва ба саволи каво ҷавоб медиҳад. Ҳозир бо мисолҳо мебинем. Вақте ки мо ду ин ҷонишинро истифода бурдани ҳастем, бояд дар дохили худ ҳамин ду саволро диҳем, яъне автоматикӣ ва бениҳоят зуд. Мисол: «Мне не купили собаку». «Мне не купили собаку». Кому не купили собаку? «Меня не купили собаку» намешавад, а «мне не купили собаку». Мисоли дигар: «Мне надо идти». Кому надо идти? «Мне надо идти». «Меня надо идти» намешавад, яъне кого надо идти намешавад. «Мне надо идти». Анакнун каворо мебинем. Мисол: «Меня зовут Лутфулло». Кому зовут Лутфулло нею, кого зовут Лутфулло. Дар дохили худ бояд шумо ҳаминро автоматикӣ ва бениҳоят зуд фикр кунед ва баъд гап занед. Мисол: «Меня опять обманули». «Меня опять обманули». Кого? «Меня». Не кому, а кого. Мисоли дигар: «Мама любит меня». Кого любит мама? «Меня любит». Не «мне любит», а «меня». Умедворам ки дарс ба шумо фаҳмо шуд. Агар дар ҳақиқат дарс фаҳмо шуда бошад, тугмачаи лайкро пахш кунед ва дарси дигарро интизор шавед.